мисоли осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ дар ноҳияи Айнӣ ёдовар шуд. дар ин осоишгоҳи биштосо ки дар деҳаи подхени ноҳияи Айнӣ дар шафати рудхонаи Зарафшон бо ибтикори пизишки қалброҳ номзади илмҳои тиб мулло Зуҳур Тоҳирӣ таъсис дода шудааст. Фароғату табобат ва дармонбахшӣ асосан дар заминаи тибби кӯҳанбунёди халқиву гиёҳдармонӣ раҳандозӣ гардидааст. вақте ки дар хориҷи кишвар кор мекардам, яке аз баромадҳои президента гӯш кардам, ки гуфтанд ки ҳар як фарди ҷумҳурӣ ки ақлу фаросати баланд дорад, идрок дорад, ватанашро обод мекунад. ҳоло ки ман дар Догистон кор мекардам, барои 400 кас ман ба шароити хуб ташкил карда додагӣ буданд ва ҳатто кӯмак карда буданд ки ман дар онҷо институти табобат бо гиёҳ таъсис кардам. ва аз соли 2009 вақте ки мо омадем, албатта аввал як хонуча сохтем, ба оҳиста оҳиста ана соли гузашта ҳамин бинои боло обод шуд. дар инҷо қариб ҳама шароитҳои зисту зиндагӣ хуб ҳаст. ана ҳар як хонаҳо, утоқҳо аз оби гарм, хунук, душ, ванна иборат буда. тамоми шароите ки масалан дар ҳамин Москва дар куҷо мерид санаторий меран, шароитҳо таъсис дода шудааст. ва албатта мана алкай ҳамин сол мо соли дуюм як миқдори муайян ки касалҳоро қабул кард содем, алкай ҳудуди 70-80 нафарро қабул кардем дар инҷа. аз гӯшҳои канори ҷумҳурии Тоҷикистон, аз он ҷумла аз Қозоқистон, аз Беларусия, аз Украина инҷо одамо омада рафтанд. ба ибораи дигар, то солҳои 90 яъне то даврони соҳибистиқлолӣ нафаре аз сокинони деҳа ва ё ноҳия гумон надоштанд ки рӯзе дар ин диёри афсонавии Кӯҳистон осоишгоҳ бунёд мегардаду ҳазорон нафар ниёзмандон аз гӯшаву канори Тоҷикистон ва аз хориҷи дуру наздик шифо меёбанду даҳҳо нафар сокинони деҳа ва мутахассисони тиббу табобат бо ҷои кори доимиву маоши хубу рӯзгори арзанда таъмин мегарданд. бо шарофати соҳибистиқлолии кишвар ва сиёсати пайгиронаи ҳукумату давлат, имрӯз ин ҳама орзуҳо дар тибби халқи гиёҳдармонӣ рӯи кор омада, табибони ин даргоҳ шифои комил ва кори мӯътадили қалб, оромии асаб, фишорбаландӣ, санги гурдаву талхдон, бавосир, безуриётӣ ва як идда бемориҳои дигарро бо истифода аз гиёҳҳои нодиру шифобахши Тоҷикистони беҳиштосо табобат менамоянд. дар бораи доктор Тоҳирӣ ки яке аз олимҳои намоёни ҷаҳонам гӯям хато намекунем. доктор Тоҳирӣ асlan ба воситаи гиёҳ ҳама табобат карда истоданд. ба воситаи гиёҳ, ба воситаи об табобат мекунад. доктор Тоҳирӣ росте бисёр хизмати бузург карда дар ҳамин осоишгоҳ. бисёр коргарошон муомилаи хуб доранд. ҷойшон ҷои хуб кардагӣ, боду ҳаво бениҳоят хуб аст. биҳишти рӯи замин кардиянд. ин боду ҳавое ки дар инҷа аст, мумкин дар дигар ҷой хел набошад. муомилае ки коркунои ҳамин осоишгоҳ мекунанд, мумкин дар дигар ҷой хел набошад. доктор Тоҳирӣ худашон омада бо ҳамроҳи мо абед якҷоя бо мо абед мекунанд. саҳар якҷоя мехӯрем хӯрока, якҷоя мебароранд, кӯҳ мебароранд. мо ҳозиранд як тахминан 10 километр роҳ гашта омадаем. касалиҳои қанда бо як методҳои муолиҷа карда истоданд ки умуман гӯем ки дору наметиянд. бе дору табобат карда истоданд. касалиҳои давлениранд бо тарзи бо дигар тарзшон тарзи гипноз аст ки бисёр касалиҳоро бо тарзи гипноз табобат карда истоданд. асосан усулҳои табобати мо табиӣ дармонӣ ҳаст. якумаш яъни об, оби шифо аз зери сангу қуллаҳо, тез тез баро бар сар дарди ту шифо. дории якуми об ҳаст. об набошад растанӣ хуш мешавад, инсон хуш мешавад. мо технологияи нӯшидани инҳоро ёд метем. аз он ҷумла соли 2010 ман як китобе бо номи «Вода дорожи золота, об аз тило қимат аст» чоп кардам дар ҳаҷми 300 варақ ки дар ду конгресси байналхалқи об ин китобро мо меҳмононро тӯҳфа кардем. ва чизи дигараш боду ҳавои тоза, офтоб, он чизе ки инсонро таъсир мекунад. ва имрӯз қариб ки мо зиёда аз 15 нафар коргарои дар инҷа кор бигирифтем, соҳиби ҷой кор шуданд. на ин ки аз дохили худи деҳот, балки мана чизе ки медонед аз Турсунзода, аз шаҳри Қайрохун одамо омада инҷа ба кор карда ҷои кор пайдо карданд. агар масалан ҳар як фарди тоҷик як деҳа ба ҳамин ҷои кор 20-30 кас вай кунад, ҳоҷати ба муҳоҷират рафтани мардумимон дин, Искандаркӯл ва ҷойҳои дигари таърихиро ба ҷо орад. сабаби ман ҳамин
беморо гӯем туристои мо ба Искандаркул овардан аз осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ. Инам табобат аст, барое ки дар бисёр мамлакатҳо турдармонӣ, яъне табобат бо усули сайру гашт, сайёҳӣ, муносибат кардан бо табиат, общение с природой мегӯяд, ё ландшафттерапия мебошад, ки барои ҳамин мо имрӯз 25 нафар истироҳаткунандаону ба кӯли Искандар овардем, ки аллакай бинед таби инҳо чӣ хел болида, хурсанд, рақс кардем, суруд хонсудем. Тамоми дарсҳояташон фаромӯш шуд, чунки табиат мекунад моро табобат. Ва ман мехоҳам, ки дар оянда масалан ҳамин ноҳияи айни умуман Тоҷикистон яке аз беҳтарин минтақаҳои туризм дар ҷаҳон шавад, ки мардум зиёдтар рафту омад кунанд, Тоҷикистонро фаҳманд, омӯзанд ва ин сабаби пешрафти иқтисод мешавад ва аксар одамҳо соҳиби ҷои кор мешаванд, зиндагӣ беҳтар мешавад ва табиате ҳифз кунем, экология ҳифз кунем, зиёдтар бо дарахт шимонем, ки кишвари мо бо сабзу хуррумтар шавад.